Ин гӯспанди очабача чанд каяка? Кадом? Ҳамиё. 21. Қатъи очаша ё? 2100 сомон гӯш мега, қатъи очаш бародар. Гӯспанди очабача. Бозор чанд чикар? Бозор 2000. Бозор 2000 шикан бародар, додагиш. Гӯспанди очабача. И ака қишқора ё Қишқора. Чанди ай? 14 ишай 15. Инаира 1400 сом мега, иша 1500 сом қишқор. И бозор чанди шикар ака? 14 шакра 14. Иша 14 1400 сом гуфта, ира 1450 сом бозор. Нархҳои бародаро қишқор. И бузи очабача чанд мегӯ ака? 1200. Ин бузи очабачара 1200 сом. 1200 сом бузи очабача. И бозор ягон нарх шикар ака? Бозор чанд шикар? Бозор ва ҳар хел. Не, тақрибан то чанд кайсаниш гуфтум я 1000 сом бозор кайс астеш. 1000 1100 кайсаниш додагиш нест. Бузи очабача. Иша чанд мегӯ ака? Иша 800. 800. Иран муда ё? Инаи бизани 800 сомон мега, худиш то 5. Очабачара 1300. Бибахшед. Ина бузои очабачара 1000 сомонӣ мега. Бачаиша иш бачаиш 1000 сомонӣ шуд. Ин бозор чандиш кор ака? Бозор очабачара 800 сомонӣ кашид. Очабачара 800 сомонӣ шуд. Айсан дақиқаи нарх аст. 1000 сомонӣ шуд. Очабача. Инаи бародаро бародаро 1500 сомонӣ шуд мега. 1500. Ҳар 24 агар ина Арзиша 2400 сом надодаист шуд. Эй, ина тоғо ман рӯи содир ҳар се моҳ мегирам. Надодаист астеш. Акай бузи очабача чандай? Чандай? Ҳами очабача. Бузи очабачара 1300. Ина очабача покистони 1500. Инаи покистони бузи покистони очабача 1500 сомон. Ира бозор ягон нарх кард? Ҳар хел то 1300 ака дар. То 1300 ака айсан бародаро дар як додагиш нест. 1000 раҳмат шербача. Акай гӯспанди очабача чанд шид? Ами ячаша? Не бародаро гӯспанди очабачаро 2000 сомон мега ячаша. Ин бозор чанд чика? 1700 1800 бародаро бозор кардаст аст. Додагиш нест. Гӯспанди очабача. Ина бародаро гӯспанди очабача 2500 сомониш мега. Ин бозор чанд кард тақрибан? 200. Бозорда 2100 сомониш кардайсан, надодайс астеш. Гӯспанди очабача. Гӯспанди очабача 2100 сом бозор кардайс. Ина бародаро ин бузи очабачара 1200 сом савдо шид. 1200 сом савдо шид. Бузи очабача. Ина бародаро инаёш 500 савдо шида. Ёро ма ина соҳибша пурсидем 500 сомӣ савдо шида. Бузи чаҳкҳои майда майда 500 сомонӣ нарм мода 500 сомонӣ савдо шида. Салом алейкум. Ё савдо шидан ака? 500 савдо шидан. Аю ака ман 500 савдо шидан. Ин бародаро нарх наво. Бузичаи майда майда. Ина бародаро барачҳои майда майда. Тағои ёро чандӣ мегӣ? 5.5. 550 сомӣ шу мега барачҳои ёш ёши майда майда. И бозор ягон нарх шукар ака? То чанда кайсан шу? То 500 ира бародаро бозор кайсас шу. Дақиқа додагиш нест. Барачҳои майда майда. 500 сом гирифтеша? 500 бародаро нав ина харидан шу савдо шудаги. Барачҳои майда майда. Ёша чанди гирифта яка? Ёра 450 ва 680. Инаира 450 сум, ира 680 сум бародаро савдо шуда. Ина бародаро гӯспанди очабача 2,5 ҳазор сомон. 2,5? 2,5 ҳазор сомониш мегӯяд. И бозор ягон нарх шикара? Бозор чанд шикар? 1700 сум, 1800 сум. Дақиқа додагиш нест. Ина очабача. Ишама шумо яка? Ёша соҳибиш нест ки пурсем бародаро. Акайра чанд меге? И такара чанд меге? Як сум. Ини такара 1000 сомонӣ мегӯяд. И бозор чанд шикар? Бозор 880. 880 сомон бозор карш бародаро, дақиқа додагиш нест. Раҳмат калон акам. Тағои барарш чанд меге? Очабача. Оча 2500 сом очабача бародаро. Гӯспанди очабача 2500 сомон. И бозор чанд шикар тағои? Ҳеҷ шикарагӣ нестанд. 2500 сомониш мегӯяд. Ина бародаро бара. Ина чанд мегӯй? 1000. Муомила дорад. 1000 сомониш мега, бо савдо мешавад. 1000 сомон. Ира бозор чанд шикар? Бозор даи. Ҳайвон аст. Ира бозор чанд кард? Бозор О, 820 ка надоде. 820 сомон додагиш нест. Ина 1000 сомониш мега. Ягон су хушка. Ина нарши не. Бозор ака. Қушқора чанд мега ака? Чиқо? 420 ка надоде. 1420? 420 я. 1420? О, 1420 додагиш нест. Шумо чанд чӣ мега ака? ира. О, Ягон 50 сомон дига хушка наметунам. 1500 сом да? Не бародар, 1000. И мода ё? Ой мода. Гӯспанда ира чанд меги? Ира ҳамна. Ҳам пая? Ирам 1500 сомон мега бародар. Нарх навои гӯспанда барача. Ина бародаро бизи очабача. Акай бизи очабача чанд меги? 1000 сум мегӯ, савдо мекунам. 1000 сомонаш мега, бо савдо меша. Бизи очабача. Бозор ягон нарх шикар? 800, 850, 800 сум карсан. Шумо ака? Ин 800 шикар, айсан бародаро додагиш нест. На додаис ҳаст. 1000 сомонаш мега. Иша чанд мегӯй ака? Ака иша чанд мегӯй? 700 сом. Ина 700 сомон мега. Оҳо, ира трам камера менам нагри. Чандш мега ака ира? Бача камера 1000 сум гуфта миша ушу 900. Инаи калона 1000 сум мега бародарои, майдаша 900 сум. Ин бозор ягон нарх шукар? Бозор чанди шукар? Бозор иша 8,5, 8,80 кард, иша 7,80. Ира 7780 сум кард. Ира Буғиза иш. Иш буғиза ё? Инаи бародаро бизи буғиза. Гӯспанди очабача. Акай гӯспанди очабача чанд ши? Гӯспанди очабача чанд кай? Гуфтам мегум акаҷон чӣ мекунӣ? 1900 сомонш мега. Гуфтан нарх наворо бифаҳмем. 1900 сомонш мега. И бозор ягон нарх шикар? Бозор 1700 сомон бозор кардиш бародаро. Додагиш нест. Ина гӯспанди очабача.